Салом, дӯстони азиз ва подписчикои канали Мошин ТҷИ. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Навори навбатии мошинбозори деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи Восеа. Беҳтарин наворай, то охириша тамошо кунед, боварӣ дорум, ба ҳама маъқул мешава. Дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. Шахсоне ки бори авваланд, ҳатман подписаться кунед, колокольчика зер кунед. Баъди видеоро тамошо кунанд, ҳатман фикротонро дар комментария нависем, бародаро. Ина, баро, Лада Приора дар кузови хэтчбек, 2008 сол, дута электропакета, дута простой. Пробеги 657 ҳазор, коробка передачаш механикай. Ина, баро, тоқа бензина ҳуҷҷат дора ка? Ҳуҷҷат чи, ҳуҷҷат? Яксола ҳуҷҷат дошта. Сабвуфер, магнитофонаш 100% ҳамаш. Моторш чанда? Як ҳафт, як шаш, 16 буда моторш. Инжектор як виш ки хай меша. Моторш як шаши 16 хча Приора. Чандаш мегӯя, ака? 30 000 сомонаш мега. Ина бо савдо мешава. Номеро барои маълумоти бештар: 904 40 08 18, 989 889 95 405 440 540. Ина метавонед занг бизанед, хатяка бо савдо кунед, бо савдо мешавад. Ине, бардоро, Опел Астра Ҷета, Ҷета дадара спортивный, 2013 сол, коробка передачаш автоматика, приборош ҳамаш новенький, 317 000 пробег дора. Тоқа бензина ака? Ага, тоқа бензина. Евро 4 газам дошта. Ина, ҳуҷҷат дора, ака? Яксола ҳуҷҷат дошта. Як шаш моторш, як чор, як чор, Ecotec моторш. Чандаш мегӯ, ака? 70 000 сомонаш мегӯ, бо савдо мешавад. Я номер телефоном така? 918 90 40 16. Ина марҳамат, занг бизанед, қатияка бо савдо кунем, бо савдо мешавад. Ина, бародар, Toyota Camry д 2006 сол. Чордор электропакет даем. Японский был? Я пробег 645 ҳазор, коробка передачаш автоматик, кондиционер, монитор, задний камерам дора, ҳамаша дошта. Ина ҳуҷҷатҳош чанд қайдга монда? Қариб як сол ҳуҷҷат дора, тонировкаш. Қариб як сола ҳуҷҷат дорад, тонировкаш ба қариб мешавад. Ина моторш, бардору, дува чор мотор шай, газ, бензин. Номеро барои маълумоти бештар 985 00 69 79. Метавонед занг бизанед, хатяка бо савдо кунед. 70 000-ш мега, бо савдо мешавад. Ина, бардоро, Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Дута электропакет буда, дута простой. Ина, бардоро, маъношам хай намешавад. Як сола ҳуҷҷат дошта, 6 моҳ тонировка, коробка передачаш механика, кондиционерам дошта. Ина пробеги 295 000, газам дора ака, газ, бензин. Моторш 1,6 буда, 1,6 инжектор охи. 28 000 сомонаш мега, бо савдо меша ина. 28 000 сомонаш гуфтеста, бо савдо мешавад. Я номер телефон отин, ака, номер телефон акара. 118. 918. 41. 41. 50. 50. 82. 82. Ина, марҳамат, занг бизанед, қатъи бо савдо кунед, бо савдо мешавад. Ин бозор нашид. Opel Astra G дар кузови хэтчбек, 99 ая, ака, даҳазорум да даҳазорум сол, дута электропакет, дута простой. Як сола ҳуҷҷат дошта, ина, бардор, пробегиш 171 000, коробка передачаш механик, бензин, газ, кондиционер дора. Ина салонуш. Моторш 1,6 буда. Не, баро. Чандаш мегӯ, ака? 40 000 сомонаш мега, ина, бародо. Бо савдо мешавад. Номерои телефон табгӯ, ака. 907 22 61 81. Ина, марҳамат, занг бизанед, бо савдо мешавад. Ина гуфтагиш. Ина, бародо, диққат, телефони фурӯшӣ будай, Redmi Note 8. Ҳама ҳуҷҷатуш ҳаст, нав. Нав ай салон гирифтаганаш, хай, як проблема шуда, бо савдош мегирад. Чандаш мега, ака? Дута. 2000 сомонаш мега ина. Чандаш гирифта будӣ? 17 000. 17 000 рубл гирифта будаш, ин ҳози 2000 сомонаш мега, бо савдо мешава охи. Номерои телефон табгӯ. 988. 988. 06. 06. 39. 39 39. Ина метавонед занг бизанед, хатяка бо савдо кунед. Инам шай поём даям. Ина, бародар, Opel Astra F дар кузови хэтчбек, 95 сол буда. 14 простой буда. Коробка передачаш механика, пробег 198 000 гаштагӣ. Ина салонаш қади обшивкои дар ҳамаш ягай. Ҳуҷҷат дора, ака, яму? Ҳуҷҷат дора? Шам як сола ҳуҷҷат дора. Як сола ҳуҷҷат дорам, моторш 1.6. Бензини холи ай. Чанд гуфти рака? 32 000 сомонш мегирам. Бо савдо мешавам? Номрои телефонат ҳамон номро? 985 буда? 985 30 32 03. Ина марҳамат, занг бизанед, бо қатияка бо савдо кунем. Бо савдо мешавам. Некси давина, бародаро, Ӯзбекистон ай. 2007 сол. Дута электропакет дошта, дута простой. Коробка передачаш механика, кондиционер доранд. 210 000 пробег дорад. Тоқа бензина яка? Ҳуҷҷатҳо чанд хайд яка? Ҳуҷҷатҳо Як сола. Сола ҳуҷҷат дошта. Ӯзбекистон ая? Як сола ҳуҷҷат. Чандаш мегӯ ака? 35 000 сомонаш мега ина. Бо савдо мешава охина. Я номер телефоном те, ака? 985 985 30 32 03. Ина метавонед занг бизанед, бо чақчақ кунед қатияка. Бо савдо мешава.